салом дӯстон, рӯзои охир ҷаҳони футболи Испания бо тағйироти ҷиддӣ рӯбарӯ шуд. Ла Лига маҷбур шуд ки чанд бозиро аз ҷумла вохирҳои тимҳои Валенсия ва Реал Мадридро ба сабаби обхезиҳои вайронгар дар вилояти Валенсия ба дигар рӯз гузорад. Офати табиӣ ҷони 95 нафарро рабуд ва бисёр минтақаҳоро бебарқ ва алоқа гузошт. Дар ин замони душвор футболбозон ва мухлисон ҳамраҳӣ нишон медиҳанд ва интизори рӯзи нави бозиҳо мебошанд. Агар хоҳед ки аз тамоми хабарҳо огаҳ бошед ва рӯйдодҳои охирини ҷаҳони футболро муҳокима кунед, ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо шумо ахбори тоза ва маводи таҳлилии варзиши дӯстдоштаатонро хоҳед ёфт. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳоло регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дар бозии ояндаи чемпионати Арабистони Саудӣ мухлисон яке аз бозингарони барҷастаи замони муосир Неймарро дар майдон нахоҳанд дид. ҳуҷумгари клуби Саудӣ Ал-Ҳилол ба наздикӣ пас аз ҷароҳати зону барқарор шуд, аммо ҳоло наметавонад ба дастааш бар муқобили Ал-Наср, ки дар он Криштиану Роналдо бозӣ мекунад, кӯмак расонад. Ин бозӣ ваъда медиҳад ки ба як ҷанги ҳақиқӣ азим мубаддал мешавад, аммо набудани ситораи бразилӣ ба интригаҳо афзуда эҳтимолан таркиби қувваҳоро дар майдон тағйир медиҳад. Сабаби он ки Неймар дар майдон намебарояд дар қоидаҳои чемпионати Арабистони Саудӣ ҷойгир аст. Баръакси лигаи чемпионати Осиё, ки дар он маҳдудиятҳо дар шумораи бозингарони хориҷӣ нестанд, чемпионати миллӣ чунин маҳдудиятҳо дорад. Аз сабаби ҷароҳати ҷиддӣ, ки дар моҳи октябри соли 2023 дар бозӣ барои тими миллии Бразилия гирифта шуд, Неймар барои қисми аввали мавсим сабти ном нашуда буд. Акнун Ал-Ҳилол метавонад ӯро танҳо дар январ ба ҳайат дохил кунад. Гузариши Неймар ба Ал-Ҳилол дар моҳи августи соли 2023 сенсатсия шуд, аммо мухлисон тавонистанд ӯро дар амал танҳо дар 5 бозӣ бубинанд. ҳоло онҳо маҷбуранд бозгашти ӯро дар майдон дар чемпионати миллӣ интизор шаванд ва худи Неймар ба барқароршавӣ ва гирифтани форма идома медиҳад. Дар ҳамин ҳол рақобат бо Ал-Наср ва Роналдо бе ӯ мегузарад, ки Ал-Ҳилолро ба яке аз ситораҳои асосии ҳамлааш мегузорад. хуб дӯстони азиз, биёед дар бораи вазъияти Неймар суҳбат кунем. Тасаввур кунед, ки шумо танҳо бо яке аз гаронбаҳотарин футболбозони ҷаҳон шартнома бастаед ва ногаҳон ҷароҳат. Неймар, ки бояд ситораи ҳақиқии Ал-Ҳилол мешуд, танҳо 5 бозӣ бозӣ кард ва ҳоло ӯ дар яке аз интизортарин бозиҳои мавсим дар майдон нест. Медонед, ин мисли харидани мошини гаронбаҳо аст, вале онро дар гараж мемонед, зеро шумо иҷозатномаи ронандагӣ надоред. Албатта, қоидаҳо ҳастанд. Дар лигаи чемпионҳои Осиё Неймар метавонад бозӣ кунад, аммо дар чемпионати миллӣ не. Маҳдудиятҳо ба легионерҳо мисли он маҳдудиятҳои ба багаж дар фурудгоҳ аст. ҳамеша бояд интихоб кард, ки чӣ муҳимтар аст, ва ба назар мерасад, ки Ал-Ҳилол ба фоидаи Неймар интихоб накард. ҷолиб аст, ки худи Неймар чӣ ҳис мекунад? Бешубҳа ӯ мехоҳад ба майдон баргардад то бо Роналдо рӯбарӯ шавад, аммо ҳоло ба ӯ танҳо боқӣ мемонад, ки дастаашро аз трибунҳо дастгирӣ кунад ва мо интизори бозгашти ӯ дар январ. Умедворем, ки ӯ бо қувваҳои нав бармегардад ва нишон медиҳад, ки чӣ кор карда метавонад. Зеро чунин бозиҳо мисли Ал-Ҳилол бар зидди Ал-Наср бояд бо ҳузури чунин бозингарон мисли Неймар оро дода шаванд. Килиан Мбаппе, яке аз ҳамлагарони барҷастаи футболи муосир, пас аз хабарҳо дар бораи эҳтимоли тарки дастаи мадридии Реал дар маркази муҳокимаҳо қарор гирифтааст. Манбаи Defensa Central хабар медиҳад, ки ҳамлагари фаронсавӣ дар клуби шоҳона худро хушбахт ҳис намекунад. Ба он ҷо ӯ имсол тобистон аз Пари Сен-Жермен гузашт ва шартномаи 5 сола ба имзо расонид. Сарфи назар аз 6 гол дар 10 бозии Ла Лига, Мбаппе дар мекунад, ки ҳанӯз интизориҳои ба ӯ гузошташударо раво надидааст. Дар ин ҳолат Ливерпули англисӣ омода аст, ки аз ин вазъият истифода барад ва барои ӯ 150 миллион евро пешниҳод кунад. Мерсайдҳо дар Мбаппе ҷойгузини эҳтимолии Муҳаммад Салоҳро мебинанд, ки чунон ки хабар дода мешавад, метавонад тобистони оянда клубро тарк кунад. Савол дар бораи ояндаи Мбаппе дар Реал боз мемонад ва ин дар бозори трансферӣ интрига эҷод мекунад. вақте ки мо дар бораи Килиан Мбаппе гап мезанем, душвор аст ки ба ёд наёрем давидани тез ва голҳои зебои ӯро, ки ӯ бо завқи зиёд мезанад. Аммо сарфи назар аз ҳамаи истеъдодҳояш дар Реал ӯ ба назар мерасад, ки ҷои худро наёфтааст. эҳтимол фишори интизориҳо хеле зиёд буд ё шеваи бозии клуби шоҳона ба тарзи бозии ӯ пурра мувофиқ нест. Ва акнун Ливерпул дар пешнамо меояд, ки омода аст ба ӯ имкониятҳои нав пешниҳод кунад ва шояд нақши бештар мувофиқ ба ӯро. оё Мбаппе
метавонад барои мерсайидиҳо салоҳи нав шавад? Ин саволест ки ҷаҳони футболро ба ташвиш овардааст. Як чизро метавон бо итминон гуфт: агар ин трансфер ба амал ояд, он яке аз рӯйдодҳои баландтарин дар ҷаҳони футбол хоҳад шуд. Бигзор Мбаппе дастаи худро пайдо кунад ки дар он тавонад истеъдоди худро пурра нишон диҳад ва мухлисонро бо бозии олиҷанобаш шод гардонад. дар ҷаҳони футбол муҳокимаҳо дар бораи эҳтимоли гузариши нимҳиматгари испанӣ Родри ба Реал Мадрид дар соли 2025 идома доранд. Нашрияи AS хабар медиҳад ки клуби шоҳона Родриро ҳамчун тақвияти идеалӣ барои нимҳиматии худ мебинад ки ба андешаи роҳбарият ниёз ба навсозӣ дорад. дар Манчестер Сити аллакай ба Родри шартномаи нав пешниҳод карданд ки метавонад ӯро ба яке аз бозингарони баландтарин маошдор дар даста табдил диҳад. аммо худи футболбоз ҳанӯз бо қарор шитоб намекунад ва интизори ҳал шудани вазъият бо мушкилоти клуб дар бораи вайронкуниҳои молиявӣ аст. ҷолиб он аст ки муносибатҳои дӯстонаи Родри бо Даниэл Карвахал метавонад нақши муҳимро дар гузашти эҳтимолии ӯ ба Реал боз кунанд. Шартномаи Родри бо Сити танҳо дар соли 2027 ба анҷом мерасад. аммо бозингари испанӣ ки дар Мадрид таваллуд шудааст, алоқаҳои худро бо фикри бозгашт ба шаҳри худ пинҳон намекунад. агенти Родри Пабло Баркеро аллакай аз Манчестер Сити пешниҳод дар бораи шартномаи навро гирифтааст, аммо робитаҳои наздик бо роҳбарияти Реал метавонанд вазнро ба фоидаи мадридиён баргардонад. ёдора мешавем ки Реал ба наздикӣ аз иштирок дар маросими супордани тӯби тиллоӣ худдорӣ кард, зеро ҷоиза ба бозингари онҳо Винисиус дода нашуд, балки ба Родри. биёед ба ин вазъият аз нуқтаи назари мухлиси футбол нигоҳ кунем. гузариши Родри ба Реал дар соли 2025 метавонад воқеан сенсатсия шавад. Реал роҳҳои мустаҳкам кардани нимҳиматии худро меҷӯяд ва Родри бешубҳа яке аз беҳтарин номзадҳо барои ин вазифа аст. аммо он чизе ки ба андеша водор мекунад ин аст ки кадом омилҳо метавонанд ба тасмими ӯ таъсир расонанд. аз як тараф Манчестер Сити ба ӯ шартҳои хуб пешниҳод мекунад, аммо аз тарафи дигар мушкилоти клуб дар бораи вайронкуниҳои молиявӣ ва дӯстии ӯ бо Даниэл Карвахал метавонанд Родриро ба гузариш ба Реал тела диҳанд. футболбози испанӣ ки дар Мадрид таваллуд шудааст, бешубҳа нисбати шаҳри худ ҳиссиёти носталгия дорад ва имконияти бозӣ кардан дар яке аз клубҳои пурқудрати ҷаҳон ин орзуи ҳар як футболбоз аст. ҷолиб аст ки агенти Родри Пабло Баркеро бо Реал робитаҳои наздик дорад ки ин метавонад далели калидӣ дар ин спектакли трансферӣ шавад. ва албатта набояд фаромӯш кард ки байкоти наздиктарини тӯби тиллоӣ аз ҷониби Реал ки танҳо ба драматизми ин трансфер илова мекунад. дар ҳар сурат трансфери Родри як тараққиёти ҷолиб дар ҷаҳони футбол хоҳад буд ва мо бо шавқ интизорем ки ин сагаи трансферӣ чӣ гуна анҷом ёбад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.